иzzат карда тонем вақте ай дунё мерем баъди худ ягон чӣ монем ки баъди мо гап занан ҳами одам марди зур буд дар хизмат ҳама ғариб бисёршон найраҳи дур буд мешиштем ҳама каса вақте мерафтем кишту кор баъди кора буд кардан қатор шавем мегуфт сардор модари пири мағам нахир бачайти мардай яхел шавхон намере бо физати ватанда шумо зиқин накунем бачатон бо бармегарда аруса тайёр кунем интизор шавен шамарда урӯз дахоум диду муча сармасила карди чуба бачам харобияш резонда гиря карди лекин ман бе модарам хизмат кардестай додарам ватанда ман модарай фахр мекуна падарам додарам сиёвуш пуш либоси солдатита бар қасди уно мардо нишон тетти мардакита ки биган уно мардо қим бидай шикастаниты оли бо бармегарди мебинишон рӯ ба рӯ ба ёдори додаҷон да ғарибӣ азобура да даст кувалу ломай пора карда заминура да якдигар мегуфтем ватан барем ғам мегирем ягон тоҷгаҳои карда ба ҳардумон зам мегирем леки душманное мо хостан ки мора шиканам уо фикр накарда накадодаро оғанам менати алоқати пеш мерем да зиндагӣ хизмат баром бо қарзай мекунем мардонагӣ дига додарам саторай мачорат ноём калян ай хизмат занг мезанан мегум додар қантазан саломам мерасонум ба офитсерои қирған ба части исфарам ҳамаш куҷа мардвачан ватан модар қарзай ба ҳар як шаҳрвандам ба худам хизмат кардам бо хизмат мена фарзандам ки ватани худмо муҳофизат карда тонем вақте ай дунё мерем баъди худ ягон чӣ монем ки баъди мо гап занан ҳами одам марди зур буд дар хизмат ҳама ғариб бисёршон найраҳи дур буд мешиштем ҳама каса вақте мерафтем кишту кор баъди кора буд кардан қатор шавен мегуфт сардор модари пири мағам нахир бачайти мардай яхел шавхон намере бо физати ватанда шумо зиқин накунем бачатон бо бармегарда аруса тайёр кунем интизор шавен шамарда урӯз дахоум диду муча сармасила карди чуба бачам харобияш резонда гиря карди лекин ман бе модарам хизмат кардестай додарам ватанда ман модарай фахр мекуна падарам додарам сиёвуш пуш либоси солдатита бар қасди уно мардо нишон тетти мардакита ки биган уно мардо қим бидай шикастаниты оли бо бармегарди мебинишон рӯ ба рӯ ба ёдори додаҷон да ғарибӣ азобура да даст яке бародарима баранта хизмат яке да гарданат кашон канан автомат два волшебных слова запомни солдат якым калимаш тоқат даем итоат гӯянд ки хизмат безебай бовар накун ту ай якым рӯзи присяга мехӯри ман ту агар ман тут нафорад метанад бош ишкамакат сер мешава медара қош яке да вақти хизмат ту шави ғамгин шаттаи дембел мешавад доруи аналгин мышталағати шашак доруи димидрол шапалоқи старшина доруи волной туя ба навор мегирӣ солдат ба муза бичоки сигарети пинера мехони ҷиноза будуши солдат матра надорам фан бичока ба дасти худат мепӯшони кафан маладой боши ва хаттагири гарени канди
герои хизмат метанад ширини сладкая конфетка лаутаги дандум касе хизмат кадай ҳозӣ дора чеҳраи хандум мехри шоколади сникерс бифурад марс лекин бародарай хизмат ҳаргиз натарс чунки барои мард бачара хизмат бошад дарс барои модар ватан хизмати ту фарз о хизмат о қисмат тақдири солдат ду сола азобу заҳмат о хизмат о қисмат ду соли хизматам барои ман ғанимат о хизмат о қисмат тақдири солдат ду сола азобу заҳмат о хизмат о қисмат ду соли хизматам барои ман ғанимат салом мегум модари ҷон менависам хат ба дуои ту ҳозима суқи саломат фарбешидам базебшидам ростай қомат барои ки мардак мекуна бачара хизмат дар сарам кас кабул беред ба ҷои кепка ду моҳ шид азоб кашидестем дар учебка ба ҷои фатир мехӯри хлеби духовка ба ҷои қурутов мехӯра солдат перловка ёд кардам очаи ҷон кӯпаи гарма зимистону тобистон худа казарма бугусаи ҷона хоҳан напӯша фурма ба хона дохил шава насиҳат ка додарма вақтҳои пеш девона будам сад буд санги ҳозир расидам оча ба қадри зиндагӣ худо хоҳа очаи ҷон миём ясол пас корҳои баъди пештара ҳамаш мешав бас о хизмат о қисмат тақдири солдат ду сола азобу заҳмат о хизмат о қисмат ду соли хизматам барои ман ғанимат о хизмат о қисмат тақдири солдат ду сола азобу заҳмат о хизмат о қисмат ду соли хизматам барои ман ғанимат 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 зинда бошед саодату ҳама SP Production. хизмати ватан модар қарзай ба ҳар як шаҳрвандам ма хидм хизмат кардам бо хизмат мена фарзандам ки ватани хидмона муҳофизат карда тонем вақте ай дунё мерем баъди хид ягон чӣ монем ки баъди мо гап занан ҳами одам марди зур буд да хизмат ҳама ғариб бисёршон найраҳи дур буд мешиштем ҳама каса вақте мерафтем кишту кор баъди кора буд кардан қатор шавем мегуфт сардор ე მოდარი პირი მაღამ ნახერ ბაჭაით მარდაი яхел шав хом намере муҳофизати ватанда шумо зиқин накунем бачатон бо бар мегарда аруса тайёр кунен интизор шавен шамарда урӯз да хоҳум дидум муча сармасила карди чуба бачам хароби ашк резонда гиря карди не ки ман бе модарам хизмат кардестай додарам ватанда ман модарай фахр мекуна падарам додарам сиёвуш пуш либоси солдатита дар қасди уну мардо нишон тетса мардакита ки биган уну мардо қин бидай шикастанита оли бо бар мегарди мебинишон рӯбарӯ ба ёддори додажун да ғариби азобура да даст кувалу ломай пора карда заминура да якдигар мегуфтем ватан барем дам мегирем ягон
точкаҳои карда ба ҳардумон зан мегирем. Яки душманное мо хостан ки моро шиканам, ӯо фикр накарда накард дода роҳанам. Меҳнати алоқати пеш мерем дар зиндагӣ, хизмат баромон қарзай мекунем мардонагӣ. Дига додарм саторай мачорат ноём калян, хизмат занг мезанам мекун додар қантазан. Саломам мерасонам ба офитсеро.